Барномаи хабариву таҳлили Ахбори Озодӣ тақдими шумо аз студияи марказӣ. Салом, бинандагони азиз. Имрӯз 5 апрел ин гузоришҳоро дорем. Ҳеҷ гуна маҳдудият нест. Муфтиёти Москав мегӯяд, намози ид дар масҷидҳои пойтахти Русия чун ҳар вақта ва бидуни маҳдудият баргузор хоҳад шуд. Шумори муҳоҷирон зиёд шудааст ва ё азият дар дароз кардани патент қасосҷӯӣ аз шаҳрвандони хориҷӣ аст. Шумори муҳоҷирон зиёд нашудааст, дурӯғ мегӯянд. Онҳо шумори даричаҳои қабулкунандаро кам карданд. Ва мақомоти Русия дар бораи айбномаи Лутфуллои Назрима тафсилот нададанду ҳамсояҳо ҳайронанд, ки чӣ гуна ӯро ҳамдасти даҳшатафканон ном бурдаанд. 7 моҳ, 8 моҳ шид Россия рафтагия. Мо ҳам фаҳмидем, ки ҳам вообще боварӣ надорем. Мо ай бачаи фони аҷои бачаи нав будем. Муфтиёти Москав сару садо дар бораи он, ки мақомоти пойтахт ба мусулмонон тавсия доданд барои адои намози иди Рамазон ба масҷидҳо нараванд, рад кард. Дар ин бора муфтии Москав Илдор Алоуддинов ба хабаргузории РБК иттилоъ дод. Як рӯз пеш аз ин телеграм-канали нашр шуд, бар дурӯғ буда, ҳадафаш барангехтани ихтилоф дар ҷомеаи мост. Ҳама чиз маъмулӣ аст. Як рӯз пеш аз ин телеграм-канали «Осторожно, новости» навишт, ки мақомоти Москав аз сокинони шаҳр даъват карданд иди фитрро дар хона таҷлил намоянд. Ин канал номаеро нашр намуд, ки дар он департаменти сиёсати миллӣ ва робитаҳои байниминтақавии шаҳри Москав мегуфт, дар рӯзи таҷлили иди фитр маҳдудиятҳо ҷорӣ шудааст ва беҳтар аст мусулмонон намози идро дар хона бигузоранд ва ба масҷид нараванд. Дар нома ҳамчунин омадааст, ки бояд ба муҳоҷирон аз кишварҳои Осиёи Марказӣ дар расонидани ин хабар таваҷҷӯҳи хос дода шавад. Имсол иди фитр рӯзи 10 апрел ҷашн гирифта мешавад. Намози идона дар шаш ноҳияи Москав баргузор мегардад. Интизор меравад, ки тақрибан ним миллион нафар барои адои намоз ба масҷидҳо бираванд. Дар маҷмӯъ дар Москав ва вилояти он барои намозгузорӣ тақрибан 50 ибодатгоҳ ташкил шудааст. Баъди ҳамла дар Крокус ҷараёни додани патенти корӣ ба муҳоҷирон аз кишварҳои Осиёи Марказӣ бисёр суст шудааст. Дар марказҳои муҳоҷират навбатҳои тӯлонӣ мушоҳида мешаванд. Баъзеҳо барои гирифтани патенти корӣ, ки баробар бо ҳаққи расмии будубош дар Русия дониста мешавад, ҳафтаҳо интизор мемонанд. Дар ин бора гузориши тарҳи Мигрант Медиа аст, ки ҳамкорам Хиромон Бақозода тақдим мекунад. Ин мардум навбат мепоянд. Шуморашон хеле зиёд аст. Ҳама интизор аст. Борон меборад. Вазъ дар маркази муҳоҷирати Ростов 2 ҳафтаи ахир ҳамин аст. Навбатпоиҳо на танҳо дар дохили бино, балки дар берун ҳам зиёд аст. Баъзеҳо чанд ҳафта шуд, ки интизоранд, ва мардум то рафт бештар мешавад. Navbatda turishi bir haftalab, 3 kun. Баъзеҳо 3-4 рӯз, дигарҳо 10 рӯз ҳуҷҷат гирифта наметавонанд. Одамони нав меоянд, ҳамин гуна шабу рӯз ҷамъ мешаванд. Навбат кам намешавад. Дар як рӯз фақат 50 то 100 нафар патент гирифта метавонанду тамом. Музаффар мегӯяд, ки суръати кори маркази муҳоҷирати Ростов хеле суст шудааст. Як марди дигари узбек мегӯяд, 3 рӯз интизор шуда, фақат тавонист, ки барои патенти корӣ ариза супорад. Акнун як моҳ аст, ки барои гирифтани худи патент мунтазир мондааст. Ман вақте навбат гирифтам, 3836-ум будам. Баъди ман ҳам одам бисёр буд. Вақте навбати ман расид, ногаҳон онро бекор карданд. Аз нав навбат гирифтем. Ин дафъа 500-ум шудам. Дар маркази Сахарова ҳам айнан ҳамин ҳолат аст. Дар саҳифаҳои Телеграм навори мардуми зиёд нашр мешавад. Вазорати корҳои дохилӣ мегӯяд, ки ин наворҳои 2 ҳафта пеш аст, вале муҳоҷирон мегӯянд, вазъ дар Сахарова дигар нашудааст. Тажикстан граждандары, ошо Өзбекстан граждандары көп да, короче, ал жакта. Навбат хеле калон аст. Асосан шаҳрвандони Тоҷикистон ва Ӯзбекистон истодаанд. Пештар кор зуд анҷом мешуд. Масалан, соатҳои 7:30, 8 медаромадӣ ва 9:30 корро буд карда мебаромадӣ. Ҳамагӣ 1,5 соат дар кор буд. Ҳоло соати 8 медароӣ, баъди пешин берун мешавӣ. Бахтиёр аз Ӯзбекистон аст ва ӯ мегӯяд, онҳое ки бо сабаби навбатпоӣ сари вақт патент гирифта наметавонанд, ғайриқонунӣ эълон ва аз хоки Русия ихроҷ мешаванд. Көчөсүз ushlab ketyapti. Докуменtsiz yuribsan, boshqa bo'lyapti. Дар берун полис қапида мебарад, мегӯяд, ҳуҷҷат надорӣ, ягон гапро қабул намекунад, бурдан мегирад. Агар патент надорӣ, ғайриқонунӣ ҳастӣ. Ҳама ҷо муҳоҷиронро боздошт мекунанд, 2-се моҳ дар марказҳои депортатсионӣ нигаҳ медоранд. Chettiz bo'lmasa 2 oy. Дар Вазорати корҳои дохилии Русия гуфтанд, ки афзоиши шумори муҳоҷирон як хусусияти мавсимӣ дорад, чун баҳор шумори корҷӯён зиёд мешавад. Вале ҳомии ҳуқуқ Валентина Чупик инро беасос номид. Ӯ мегӯяд, аз ин роҳ фишорро болои муҳоҷирон бештар мекунанд. Там нету какого-то наплыва мигрантов, это вранье. Они просто позакрывали. Шумори муҳоҷирон зиёд нашудааст, дурӯғ мегӯянд. Онҳо шумори даричаҳои қабулкунандаро кам карданд. Чаро? Мехоҳанд нишон диҳанд, ки гӯё мавҷи муҳоҷирон зиёд асту бо онҳо муборизаи беамон мебаранд. Ин барои телевизионҳои марказӣ карда мешавад, то ки муҳоҷиронро як анбӯҳи хатарноке намоиш дода, саҳнаҳои латукӯбу боздошти онҳоро нишон дода, бигӯянд, ки кори хубе мекунанд. А потом изобразить, как полицейские их задерживают и бьют, и это якобы хорошо. Чупик гуфт, баъди ҳамла ба Крокус фишор болои муҳоҷирон зиёд шуд ва ҳар рӯз танҳо ба ӯ беш аз 1000 нафар муроҷиат мекунад. Бисёриҳо аз боздошту ихроҷи ғайриқонунӣ шикоят мекунанд. Шумо барномаи ахбори Радиои Озодиро тамошо доред. Як рӯз баъд аз ҳамла дар толори Крокус, пулиси Москав эълон кард, ки дар наздикиҳои ҷои ҳодиса муҳоҷири дигари тоҷик Лутфуллои Назримад дастгир шуд. Ибтидо ӯ барои дағалгуфторӣ ба афсарони пулис ба 15 рӯзи ҳабси маъмурӣ маҳкум гардид, аммо баъдан муфаттишони рус ӯро бо саҳмгузорӣ дар ҳамлаи Крокус муттаҳам карданд, вале нақшашро нагуфтанд. Шахсоне ки ин ҷавонро мешиносанд, дар суҳбат бо Маҳмудҷон Раҳматзода аз он нафари орому аълохон тавсиф кардан, мегӯянд, ӯ ба Русия барои кор рафта буд, на барои даҳшатафканӣ. Ин манзили падарии Лутфуллои Назирмад дар яке аз хиёбонҳои ноҳияи Панҷ аст. 17 соли пеш Назирмад Ҳаётов аз деҳаи Доғистони ноҳияи Шоҳин ба ин ҷо кӯч кардааст. Ӯ дар соҳаи фарҳанги ноҳияи Панҷ ба ҳайси мудири қасри фарҳанг кор мекунад. Лутфуллои Назирмади 24 сола ҳамроҳи падару модараш ин манзилро ба иҷора гирифтаанд. Лутфулло тобистони соли гузашта донишгоҳи шаҳри Бохтарро хатм кардааст. Ҳам маҳаллаҳояш мегӯянд, ӯ 7 моҳи пеш барои кор ба Русия рафта буд. 7 моҳ, 8 моҳ шид Россия рафтагӣ. Мо ҳам фаҳмидем, ки ҳам хелиша вообще боварӣ надорем. Мо ай бачаи хели аҷои бачаи нав будӣ. Ягон каза нигоҳам нам, як гапи дағалам гап намезад. Аҷои бачаки нав буд. Ҳанифа Ҷабборова ҳамсояи Лутфуллои Назирмад аст. Ба гуфтаи ӯ, Лутфулло мактабро бо баҳои аъло хатм кардааст. Ҳанифа мегӯяд, аз хабари боздошти Лутфулло хело нигарон шудааст. Агар бовар кунем, ман ҳамон лично худам ҳамон бачаро дар пусара хоб набуд. Боварӣ надорам, ку бачаам хеле. Тамоман боварӣ надорам. Лутфуллои Назирмад фарзанди бузурги Назирмад Ҳаётов аст. Як корманди ҳукумати Панҷ гуфт, ки Назирмад Лутфуллоро ба хотири кор ба Русия фиристода буд. Мехост бо кӯмаки писараш соҳиби хонаи худ шавад. Дар ҳамин хонае ки мо қарор дорем, қулф задагӣ аст. Назирмад Ҳаётов, падари Лутфуллои Назирмад, зиндагӣ мекард. Мутаассифона, худи падари Лутфуллои Назирмад ҳам нахост, ки ҳамроҳи мо суҳбат кунад. Рӯзи 28 март додгоҳи басмании шаҳри Москав Лутфуллоҳро ба ҳабс гирифт. Қарор аст, Лутфулло то 20 май дар ҳабс бимонад. Ҳоло иттиҳоми Лутфулло аз рӯи моддаи анҷоми амали террористӣ дар ҳайати гурӯҳи созмонёфта, ки боиси марги инсон шудааст, тафтиш мешавад. Маҳмудҷон Раҳматзода, Озодӣ, ноҳияи Панҷ. Бо гузашти 2 ҳафта аз ҳамлаи маргбор дар Крокус, суҳбатҳо атрофи он ва ҳамчунин нигарониҳо аз паёмади ин ҳодиса кам нашудааст. Бархеҳо мегӯянд, аз тақдири норӯшани муҳоҷирони меҳнатӣ, боздошту ихроҷи онҳо, ки аз ягона манбаи даромад маҳрум мемонанд, хавотиранд. Баъзеҳоро шеваи боздошту шиканҷаи гумонбарони ҳамла ба изтироб овардааст. Идома дар гузориши Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдулло. Суҳбатҳо дар бораи ҳамлаи маргбор ба Крокус ва эҳтимоли нақши тоҷикон дар он аз мавзӯъҳоест, ки ин шабу рӯз миёни сокинон бештар садо медиҳад. Се писари ин мард дар муҳоҷирати меҳнатӣ дар Русия аст. Ӯ бештар аз тақдири фарзандон нигарон аст, ки акнун чӣ мешавад. Вазъиятам мегӯянд, ки мо аз хона ҳамун кор мерему, шабо ягон намегардем. Вазъиятам хеле муташанниҷ. Ҳамин нисбати ҳамино ҳатто ҳамсояҳошон, ки ҳамсояе ки як рӯз, 2 рӯз пеш, як ҳафта пеш як табақ ош кунад, як бурда нон медодигӣ, ҳавоя гуфта, ки масалан аз ҳамин анбор ва ё тона гиретон, чизотона гиретон. Тақдири норӯшани муҳоҷирон ягона масъалае нест, ки сокинонро дар ташвиш гузоштааст. Рости гап, ба ҳама маълум е, ки ягон ҳақиқати воқеӣ надорад. Як тоҷик дар уҷа шароити хуб ки надорад, мумкин ҳамин туҳмати рӯи рост аст, ки ягон асли воқеӣ надорад ҳодисаи шидагӣ. Худ ташвиш ҳам фарзандои мо ҳам ҳамун ҷое. Ташвиш, ки агар тинҷ боша, бо беҳтар ай. Дилам ба амно месӯзад, ки мисол аз пушти як беақли як инсон мисол ҷони ваё дар хатар мешавад. Хайр, оқибатиш ба хайр бошад. Ҳамамон мисол зиқ шидем, ки чӣ хел фарзандои мо ба муҷоҳира коркунӣ мерафтанд. Мисол ҳамин хел воқеаҳо рӯй метиҳад, ҳама модаро хавотир мешаванд, ки фарзандои чи ай мо, чи ай дигарҳо бошанд, ҳама дар барои хизмат як даҳнон мераванд. Барои чӣ ҳамин корҳоро ташкил мекунанд, ман ҳам ҳайрон мешавам. Бовар дорем, ки онҳо ҳамин корро карда бошанд? Не, не, ҳеҷ вақт мо боварӣ надорем, ки ваё ин корро кардагӣ бошанд. Ҳамлаи маргбор ба Крокус Сити Ҳоли Москав шаби 22 март сурат гирифт. Дар ин ҳодиса 144 нафар ҷон бохта, даҳҳо тани дигар захмӣ шуданд. Чаҳор шаҳрванди Тоҷикистонро дастгир кардаанд. Онҳо ба куштори мардуми бегуноҳ дар толори консертии Крокус ва панҷ нафари дигар барои мадад ба онҳо муттаҳам мешаванд. Агар ҳар яке аз ин роҳгузаронро пурсед, ҳатман мегӯянд, дар Крокус кори бисёр баде шуд. Яке муҳоҷиронеро маҳкум мекунанд, ки мақомоти Русия онҳоро ҳамлаварони асосӣ меноманд. Дигаре мегӯянд, шубҳа доранд, ки тоҷикон чунин кореро анҷом дода тавонанд. Суҳбатҳое, ки зоҳиран дар Тоҷикистон ба ин наздикӣ хомӯш намешаванд. Таҳлилгарон мегӯянд, нигаронии сокинон атрофи қазияи Крокус Сити Ҳол асос дорад. Афзоиши бадбинии мақомоту мардуми бумӣ нисбати муҳоҷирони тоҷик, шеваи боздошту шиканҷаи намоишкоронаи гумонбарон аз сӯи мақомоти рус барои таҳлилгар Абдумалик Қодиров бештар нигаронкунанда аст. Ва чизи дигаре, ки боиси ташвиш аст, ин шеваи инъикоси ин масъала дар расонаҳои русӣ аст, ки онҳо воқеанам мардуми тоҷикро ба ҳайси як мардуми ифротгаро ба ҷаҳониён муаррифӣ карда истодаанд. Новобаста, албатта, ифротгаро на миллат дорад, на дин дорад, на халқият дорад, чизе надорад ва ифротгаро ифротгаро аст. Вале маҳз таъкид кардани он, ки инҳо намояндагони мардуми тоҷик ҳастанд, ба обрӯи эътибори мардуми тоҷик дар сатҳи байналмилалӣ хеле як зиёни баланд мерасонад ва ин ҳам воқеан боиси ташвиш аст ва ин ҳам нигаронкунанда аст. Боздошту тафтиши муҳоҷирони тоҷик дар Русия пас аз ҳамлаи маргбор ба маркази мусиқии Крокус сахттар шудааст. Бо гузашти 2 ҳафта аз ин ҳодиса аз гӯшаву канори Русия хабар мерасад, ки муҳоҷиронро даста даста боздошт ва бархеро ҷарима ва бархеро ихроҷ мекунанд. Дар робита ба ин қазия мақомоти тоҷик то ҳол расман вокуниш накарданд, ки онҳоро чӣ дар ташвиш гузоштааст. Ба як хабари кӯтоҳ: паҳлавонони тоҷик ба қаҳрамонии ҷудои Осиё омода мешаванд. Ба иттилои Федератсияи байналмилалии ҷудо, дар мусобиқаи қаҳрамонии Осиё дар Ҳонконг иштироки 274 варзишгар аз 36 кишвар дар назар аст. Варзишгарон барои 14 маҷмӯи медалҳо талош мекунанд. Тафсилот дар вебсайти мо. Дӯстон, дар ҳамин ҷо барномаро хулоса мекунем. Ташаккур, ки моро тамошо мекунед. Дар вебсайти озодӣ.орг ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбуку, Телеграм, Ютубу Инстаграм матолиби нави моро пайгирӣ кунед. Дар 2 рӯзи оянда барои шумо азизон истироҳати хуб мехоҳем. Худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳдори ҳар яке шумо бошад.